мусофирони роҳи душанбе хуҷанд акнун ба Рустами Эмомалӣ ҳам долия месупоранд. марги 400 сарбози рус дар як ҳамлаи мушакии Украина. дар Калуга 2000 нафарро бар асоси издивоҷи қалбакӣ аз шаҳрвандии Русия маҳрум карданд. Эстония ба беҷазо мондани Русия хотима доданист. бар маблағҳое ки мусофирон ва ронандагони роҳи ҷануб-шимол ба Озода Раҳмон, духтари раисҷумҳур, месупориданд, маблағи нав зам шуд. акнун ҳамаи мошинҳои аз ин роҳ убуркунанда маҷбуранд ба Рустами Эмомалӣ, писари раисҷумҳур, ҳам долия супоранд. терминали навбунёди Чорбоғ, ки 2 моҳ пеш мусофиркашҳои самти Суғд ба он ҷо кӯчонида шуданд, пулакӣ шудааст. ронандаҳои мошинҳои сабукрав, ки аз ин терминал мусофир мегиранд, бояд 20 сомонӣ пардохт кунанд. дар ин бора Азия Плюс бо истинод ба ронандагони мусофиркаши ин самт хабар медиҳад ва менависад, ин тартиб шурӯъ аз 1 январи соли 2023 ҷорӣ гардидааст. то ин муддат онҳо аз терминал ройгон истифода мекарданд. қаблан ҳам таксиҳои самти вилояти Суғд дар терминали Маром мусофир мегирифтанд ва 20 сомонӣ маблағ пардохт мекарданд. аммо он ба хонаводаи раисҷумҳур тааллуқ надошт. ҳамчунин дар ҷои муносибе ҳам барои мусофирон ва ҳам барои таксиронҳо қарор дошт. ҳоло Рустами Эмомалӣ, ки тамоми бизнесҳои сердаромад ва бедардисари пойтахтро ба худ ихтисос додааст ва бештари онҳоро тавассути холдинги Авесто гурӯҳ идора мекунад, вуруд ва хуруҷи мусофирон ба пойтахтро низ ба манбаи даромад табдил додааст. мақомот иддао доранд, ки маблағи ҷамъовардашуда барои таъмиру тармим ва дигар хароҷоти терминал сарф карда мешавад. ҳамин даъворо ширкати Ирс марбут ба Ҷамолиддин Нуралиев ва Озода Раҳмон, домод ва духтари раисҷумҳур, ки солона аз роҳи пулакии самти ҷануб-шимол $100 миллион даромад мегиранд, доранд. ба ғайр аз мусофирбарони самти Суғд, ҳамкорони онҳо дар самти Хатлон ҳам ба терминали нав кӯчонида шуданд, ки бо гумони ғолиб ба зудӣ пулакӣ хоҳад шуд. албатта таксиронҳо дар гумон аст, ки аз ин кор даромадашон камтар шавад. онҳо қимати роҳгироро ба ҳамин миқдор боло мебаранд ва ин мусофиронанд, ки бояд барои роҳ афтодани боз як бизнеси писари сернашавандаи раисҷумҳур пули бештаре пардохт кунанд. русия дар минтақаи Донецк талафоти сангине дод. дар ҳамлаи мушакии Киев ба маҳалли истиқоматии муваққатии низомиёни рус дар ин минтақа, ба қавли мақомоти украинӣ 400 сарбоз ва қавли русҳо 63 сарбоз кушта шуданд. ин яке аз бузургтарин талафоти артиши Русия аз замони ҳамлаи низомӣ ба Украина аст. мақомоти украинӣ мегӯянд, дар ҳамлае, ки тавассути химарсҳои амрикоӣ анҷом доданд, 400 сарбози русро куштаанд. бархе расонаҳои украинӣ аз куштаву нопадид шудани 630 сарбози артиши Русия хабар доданд. гуфта мешавад, аксари ин сарбозон аз шаҳри Талияти вилояти Самара буданд. вазорати дифои Русия рӯзи душанбе 2 январ аз мавриди ҳадаф қарор гирифтани маҳалли истиқомати муваққати нерӯҳои низомии ин кишвар дар биное дар шаҳри Макеевка дар шарқи Украин хабар дод. дар пайи исобати 4 мушак, ба гуфтаи мақомоти ин кишвар, 63 низомии Русия кушта шуданд. бисёре аз расонаҳо таъиди кушта шудани ин теъдод сарбози Русияро бесобиқа хонданд. Русия то кунун дар мавриди талафоти нерӯҳои худ изҳори назар кардааст. артиши Украин аммо омори сарбозони кушташудаи русро бо фарқ аз вазорати дифои Русия 400 кушта ва 300 захмӣ эълом кардааст. тасовир ва наворҳое, ки дар пайи ин ҳамла мунташир шудааст, як сохтмони пурра фурурафтаро нишон медиҳад. ситоди кулли артиши Украин рӯзи душанбе 2 январ эълон кард, ки Русия аз оғози ҷанг дар 24 феврал то кунун беш аз 107 000 сарбози худро аз даст додааст. дар Калуга 2000 нафарро бар асоси издивоҷи қалбакӣ аз шаҳрвандии Русия маҳрум карданд. дар ин бора 28 декабр губернатори вилояти Калуга Владислав Шапша дар мулоқот бо сардабирони расонаҳои маҳаллӣ хабар дод. хабаргузории Красная Весна бо истинод аз қавли губернатори вилояти Калуга навиштааст, ки ҳукумат тасмимҳои кор бо муҳоҷиронро дар баҳори соли 2022 эълон кардааст ва дар натиҷа теъдоди патентҳои шаҳрвандӣ нисбат ба солҳои қаблӣ 2 баробар кам шудааст. губернатори вилояти Калуга ҳамчунин гуфт, ки ин минтақа ширкат дар барномаи дарёфти шаҳрвандиро қатъ кардааст.
шабша гуфт ки маҳдудиятҳои кор барои хориҷиён дар вилояти Калуга то соли оянда дароз карда мешаванд. дар ин минтақа муҳоҷирон ҳаққи кор дар нақлиёти ҷамъиятӣ, хӯроки умумӣ ва савдои чакана надоранд. эстония ба беҷазо мондании Русия хотима доданист. Ҷонатан Всевиёв, вазири корҳои хориҷии Эстония, имрӯз 3 январ зимни як баромадаш гуфт, яке аз вазифаҳои вазорати корҳои хориҷии Эстония дар соли 2023 нуқта гузоштан ба беҷазоии Русия аст. Всевиёв таъкид кард ки дар сиёсати Эстония дар робита ба ҳаводиси Украина тағйироте нахоҳад буд. ӯ гуфт, мо бо пуштибонӣ аз Киев нархи амалиёти Русияро боло хоҳем бурд. ҷонатан Всевиёв афзуд ки ба халқи Эстония буҳрон дар Донбасс ва соҳилҳои чапи Днепр аз бисёр ҷиҳатҳо таъсири манфӣ расонид. агар дар Аврупо чунин меъёре муқаррар шавад ки коҳиши тарафи пурзур ҳамеша қонун асту бояд амалӣ шавад, ниҳояти бад ба бор меоварад. чунон ки Дели қаблан хабар дода буд, Эстонияи хурдакак ба ҷанги бузург омодагӣ мегирад. ба гуфтаи Ҳанно Певкур, вазири дифои ин кишвар, Эстония ба маблағи тақрибан 900 миллион евро муҳимоти ҷангӣ, беш аз 1000 мушак ва беш аз 15 000 муҳимоти зидди танкӣ харидорӣ кардааст.